Ai pishti yagon dixtar ai shab to sahara bedor istadagin danigirod istadagin ҳамаро дастгирӣ кунед, ҳамаҷо даллай кунед. Яке Рустами Каллани. Чанд тексти барона қатиш навистагин ва чандташа хитонтуқа навистагин? Барон дар гапиш наистод. Салом алейкум. Салом алейкум Сӯзи. Хуш омадем ба барномаи Дурӯғ гӯш мосозем. Иншалло. Ай рафти барнома хабар дорем. Навол кадаги будем, дали чи даги буд. Ҷане ки дигар саволҳое уже. Медонам. Тайёре? Рафтем. Ягон бор розыгриш реклама кадаги? Дар куҷо? Дар Пранк. Ассалому алейкум ҳамватанони азиз, шуморо бо Иди Қурбон табрик мегӯям. Дорҳои софсавдои мо имрӯз ка рафтеста бародаро. Имрӯз пага дига ва баъди Иди Қурбон то як ҳафтара шумо метавонед скиткои моро харид кунед. Дорҳо барои мӯи сарбурорӣ, ришбурорӣ, фарбешавӣ ва барои харобшавӣ, барои қаддавондан, барои доғҳои сафед ва барои кирми руда ва бисёр дорҳо дорем бародаро. Шумо метавонед дар номерҳои мо занг бизанед ё ки имо ватсапда бинависем бародар. Аз скитка дер намонем бародаро. Ай пишти ягон духтар ай шаб то саҳара бедор истодагин? Данигирод истодагин? Интереси мешава. Ай аввал чӣ мегуфтед? Аввал чӣ мегуфтам озибест. Ман ай аввал намехостам шавам касе. Ай аввал чӣ мегуфтед? Ишқ. ин роҳ нест абадӣ. Охир ман хали гуфтагим ай аввал ман мегуфтам ки ман мехостам шавам ранги касе. Баъд давомишам хали ин роҳ нест абадӣ. Бе чӣ задем? Назадга. Бе чӣ задем? Не. Хубтон кардам. Аланамрум дайфур. Ма чӣ кор кунам? Ту чӣ кор кунӣ? Тонг назан. Рӯзномаи репаҳои кӯ. Рӯзномаи репаҳои кӯ бинт. Ки савола чӣ хеле додаги. Ман чӣ кор кунам? Ман ҷада бояд ман ира фикр мекардам и бояд чӣ кор кунам? Рӯзномаи репаҳои кӯ бинт. Неки ӯ дар дарс нами трека инан кайфалона ки кайфома. Чанд тексти барона қатиш навистагин ва чандташа хитонтуқа навистагин? Ин савол вообще дар корам несту. Ози ман ура ягонша навистагӣ нестам. Наза дигар. Райдера халос мекунем ё барона? Ман дар барнома гуфтагӣ будам ки барона бозира наметавона барона. Рост гуфтам? Абдурозиқ идеяи кӣ буд ва пранки фоҳишавай кӣ буд? Абдурозиқ идеяи неву бигем сарчашмаи ҳамаи Абдурозиқ Юсуфай асосан. Юсуф гуфтагие ки ҳами хеле пацанака ёфтем ҷо чиша мақсад ҷо маконша. Баъду чӣ намедонистем ки 16 солае. Вақте ки хонашон мераванд баъд фаҳмидем ки 16 сола будай. Баъд ба тарзи барнома гузарондана баъд дигар хеле кардем мақсад. Чӣ хеле бояд барномаро бигузаронам мақсад касали рахӣ дошт. Ҳозирам дора ҳамун касали рахӣ дорада мақсад ҳамун гуфтак барои унс намегирам мақсад. Барномаро хостем камтар грубо говоря камтар нажал давид кадаг ҷа ки мисол касал буд исус мақсад неки талант дора исус хали падачаш дагем. Ва фоҳишо чӣ? Фоҳишора Рустами Кал ай кадом пранкерои турк диздагӣ неву гирифтагия мақсад. Идеяро ҷебс кардем. Идеяро ҷебс кардем. Барои чӣ аявол медиа биромадем? Барон дар гапиш наистод. Оиди паук чӣ гуфтанӣ? Оиди паук матра чӣ гуфтам дар барнома? Оиди паук
айди паук додар ва мухлиси хезе ҷадвал нависагие ки саволҳоро ҳамон тайёр мекунам ва гуфтагие ки агар гапи безе гуфт бизанем хенҷи бад не ма як стори чӣ кардаги будам додари дастони ва мухлиси хезе гуфтаги будам даёдам аст хиёлтон ки аёнҷа гирифтаги не хиёлам не натуриам хеле аста асосан не ки бо амурам бо камтарак чӣ кардем фикрш кардем ин саволҳо буд оиди хитон ва мегзарем ба саволҳои мантиқӣ тайёрем давай ин буд саволҳо оиди хитон ва мегзарем ба саволҳои мантиқӣ тайёрем ова марде дар мошин нишастааст се дарро мебинад тиллоӣ нуқрагӣ ва биринҷӣ бояд кадом дарро кушояд тиллои нуқрагӣ ва биринҷӣ чхели марде дар мошин нишастааст се дарро мебинад тиллоӣ нуқрагӣ ва биринҷӣ бояд аввал кадом дарро кушояд биринҷӣ нуқрагӣ ва тиллоӣ бояд аввал биринҷиро кушояд бояд аввал дари мошина бикушояд дар мошин штаи дари тиллоӣ нест охи ку биёхай 5 апаву хоҳар ба коре машғуланд рӯхшона расм кашидестай насиба хӯрок пухтестай нилуфар шахмат бозӣ кардестай марҷона либос шӯтестай панҷум хоҳараш чӣ кор кардестай як бор дига бигӯ 5 апаву хоҳар ба коре машғуланд рӯхшона расм кашидестай насиба хӯрок пухтестай нилуфар шахмат бозӣ кардестай марҷона либос шӯтестай панҷум хоҳараш чӣ кор кардестай панҷум хоҳараш кадомеш бозӣ дора барои ки ҳамаш якҷоя бозӣ доранд панҷ апаву хоҳар бозӣ доранд бозӣ не ба ҳар кадомаш ба як коре машғуланд ва чӣ ҳам панҷум хоҳараш чӣ кор кардестай ёш исус кардан тамошо дора может сёмка дора чӣ кор дора якта шахмат бозӣ дошт қатиам шахмат гуфтум кадомеш бозӣ дора ҳамҷа гуфтум ку шумо баъд айгаптон гаштед охи не фаҳмидм ту тамошо дора сёмка дора мақсад аввал да гуфтум ки мақсад аввал да гуфтум кадомеш бозӣ дора барое ки 5 апа хоҳар бошам ма бояд аниқша мегуфтум ки қатъи намудаме ки шахмат бозӣ дора правильно чукади саволот тамом шуд ибдан саволҳои мантиқӣ ва бобшим тамом шуд ҳамаш камтар суҳбат мекунем агар розӣ бошед ток мезанам бо даст бандим намешава барои ки ман саволотро ҷавоб метавонам биё токум заданем не шухӣ мекунем биё тайёрӣ ба 6 ба 1 чӣ хеле оли тайёрӣ надидам умуман не дига бачаҳои хезӣ чӣ не вообще тайёрӣ надидестем не барои ки тоқа ӯ метавонад тайёр бина барои ки тоқа ӯ медона ки батл мешава ё намешава барои чӣ мо вақт мешава числоро монда ман гуфтаистам ки ӯ метавонад худаш тайёрӣ дам гира барои ки ӯ худаш медона ки мекуна ё намекуна аммо дуруни диди ӯро намедонем ва ма ӯ да вақт ҷудо намекунем барои текст менависем яки бушава баъд фристайл мекунем не бушава баъд тайёр мекунем хай қариб омадестай число 30 август буда 30 август гуфтагиай ӯ число ҳамун рӯз ҳисоб мекунем ки вақте ки якҷо мешинем маслиҳат мекунем мешава ё намешава вай пеши худаш чӣ ба числоро мемондай бо мерафтай батл тайёр мекардай баъд моро занг мезадай рӯзи 30 август мегуфтай биё амирӯз хайру барора мекунем амирӯз батла мекунем хали намешава ку ҳеҷ ба гуфти шумо ки мурғ мебурӯяд ҳечка намебурӯяд ма ягон касам мурғ намебурам де ягон ҳолатам оиди мактаби нав ва кӯҳна чӣ гуфтанед мактаби кӯҳна ҳурматай мактаби нав чӣ мактаби нав пешравӣ кардестай мактаби кӯҳна ҳеҷ ка дига шида наметавонам ина ма баъд 10 сол пас мактаби кӯҳна намешавам барои ки мактаби кӯҳна кадоме аст ки ҳамво сар карда будам ва ҳамво репа мардумда шинос неву гем мардумда не тачне репа сар кардаги будам дар тоҷикистон ҳаммо одамо уже мактаби кӯҳна ба ҳисоб мераванд мактаби нав маладес
мактаби кӯҳнаамӯз пешравӣ яъне кардем. мо шумо по жизни на мактаби нав мемонем. Гӯй нагӯй. Не ки як трека гӯш кардагӣ мега ки оскул нюскул тош то захачу то буду. Гуфти амон ки хайхрат фаҳмид. Барон именно дар кадом гапш наистод? Гап бисёр аирама бисёри бад дар ҳами барномаҳо бисёри бад кардем, бароям намехоҳем дар тема бисёр гап занем. Барое ки ҳама барномаҳода ҳамин гапа ма пурсидагиам ва ма ҷавоб додагиам ва ма уже хидм бигем ҳамин хеле мегӯям ку қибоб ма кӯдак будам як мардак ай чӣ қибоб буд ай дилона баъд як байт буд хоту бай дилона исуси ва ақорат мекард ку ма ҳамин просто як барномаеда гап нест обод бо шутеш асиё мекунем Хука дестед? гап нест обод брат барои ҳамун ма бигем қариб ами темаҳои авлодмели қибоб шидагим барое ки ма медонем ки ҳоз ягон чӣ мешавад баъд мақсад коверда бо ҳамун номи ҳамун чӣ мешавад исусе барои ҳамун ма ҳамин чиз уже худам дастатична намефорам дигар гап занем короче темае нест короче мо ира байни худмонам ҳал кардем дер ма фақат баъди авлодмедия биромадан сабаби биромадан ма гуфтагиам сабаби биромадан ма хеле солҳои дистадам да ёд наовардагиам ма просто ҳамин сабаби биромадан ма гуфтагиам да одамон шо бигам хато нафаҳмем Капитани Хезе 2020 кия юзи? Хезе капитан надора, Хезе лидер надора, Хезе ичи надора, Хезе фақат ҳар кас ба кори худаш кор мекунад, не ки як кас мисол ҳамдигарша совет метем, ҳамдигармон совет метем ё ки як кас як кори дигара мекунад, мақсад мегем иш нехали наки нехалиш бикун, мақсад капитан нест Хезеда. Мақсад ягон кас калом мондаги нест. Бародарство. Ягон гуфтанӣ дошта бошед агар марҳамат. Тамоши саволот. Гуфтанӣ чӣ гуфтанӣ дорум? Гуфтанӣ дорум ки мақсад репи тоҷика не толка Хезера кадоме ки мисол талантай бачаҳоро дастгирӣ кунен чандтае ки репи тоҷик пеш бирава ҳамуқа репи морам пеш мерава ва репи дигаронам пеш мерава барои ҳамун мо дар ҳамин соҳа дар фикри пешрафти репем барои ҳамун ҳамаро дастгирӣ кунем ҳама ҷо дар лайк монем яки рӯстани калоне раҳмати калон барои мо дар иштирок кардантон шумо дар кор ва фаъолиятон дар зиндагитон муваффақият хоҳонем раҳмат ба ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба итмом расид ба канали мо обуна бошед зангула ва лайкам фаромӯш накунед касе ки мехоҳад соҳиби бис сомон шавад ба рақамҳои дар зери видео буда муроҷиат. Хайр то барномаи оянда.